шарҳи пурраи хабарҳо. мақомоти милитсияи шаҳри Истаравшан дуздонеро боздошт намуд, ки аз оғози моҳи январи соли равон манзилҳои беназоратро ғорат мекарданд. аз чапдастии яғмогарон, ки 2 нафар мебошанд, дороии даҳҳо манзили иstiqomatӣ тасарруф шудааст. содиршавии 10 ҷинояти дуздӣ аз манзилҳои иstiqomatӣ, ки 4 ҳолати он ҳамчун суиқасд ва 6 далел оқибати зарари молумулкӣ дорад, аз тасарруфкориҳое мебошанд, ки давоми моҳи январ дар ин ё он гӯшаи шаҳри Истаравшан содир шуда, барои ҷабрдидагон ва ҳам ба милитсия нороҳатии зиёд овард. Дутта дарама вайрон караги. Якта дари даромата таваркатаги зеркара кушодаги даруна шикастаги. Омада худам бенамагар ҳама ҷо тит пит шудаги. 6 одиёла гирифтаги. Якта мошиная гирифтаги. Дутта телевизор DVD-шкати. Бачаҳои дезиски амҷомаш, ани занона жимперо. пайгирии муроҷиатҳо аз ҷониби кормандони оперативӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан чеҳраи гумонбаронро шинохта гардонид. шаҳрвандон Каримов Валиҷон Маҳмадҷонович соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи деҳаи Сандағондаки ҷамоати деҳоти Қалачаи Калон ва Саъдизода Давлат соли таваллудаш 1999, сокини деҳаи Боботағои ҷамоати деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истаравшан гумонбароне мебошанд, ки ба молу ашё ва пулу дороии шаҳрвандон дастдарозӣ карданд. онҳо дар ҷодаи ҷинояткории шахси тасодуфӣ набуда, қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шуданд. Капилка 450 сом буд аз тангаи пул содир. Он дар пӯй мақтам буд кушодим. Он микофтим дар мақсади мақсад пулайми десмиш. дар баробари пулу тилловорӣ аз либосу появзол то қолину ҷиҳози хоб, телевизор ва таҷҳизотҳои техникиро гумонбарон Каримов ва Саъдизода тасарруф карданд, ки зарари расондашуда дар маҷмӯъ наздик ба 100 000 сомонӣ дака мехӯрад. Короче, ман инҷои дида будам, инҷои дукса дидим. Ҳамин кашода кардам, ки пул афти. Чанд пул? Надидам ман, вали гиром кишташ буд. ҳама чиза овардем, инҷо тӯк кардем. Дара ман кишодам. Фақат шо рӯшкачам буд, мани рӯшкача. Бардоштам, дар кишода шуд. Ними дара кишодам, ҳама тӯ инҷо мондам, гашти дара сахт кардем. манзилҳои иstiqomatӣ беодам сокинони деҳаи зарнисори ҷамоати деҳоти Гули Сурх, ҷамоати деҳоти Пошкент, кӯчаҳои Гулистон, Рустамбек, Мазбут, Тал Сайёдӣ, маҳаллаҳои маркази шаҳри Истаравшан ҳадафи дуздиҳо қарор гирифтааст. мушоҳидаи қулфи овезони дарвоза услуби дуздиҳост. дар чунин ҳолат дуздони шабгард Каримов ва Саъдизода боварӣ ҳосил мекарданд, ки манзили иstiqomatӣ беодам ва дар ин макон имконияти қулай барои воридшавӣ ва тасарруфи моликияти ғайр фароҳам аст. девори иҳотавӣ ва бом роҳи воридшавӣ ба манзилҳои иstiqomatӣ аст. дар идома дари ҳуҷраҳоро кушода ё шикаста ба мақсад мерасиданд. ҷои корам, ки дар шаҳри Хуҷанд аст, Хуҷанд зиндагонӣ мекунам. 19 числа буд, омадам дидам, ки манин аҳоли хонаҳо ҳамая титупит кардиян, гирифтиян. бо дастгир намудани дуздон қисме аз далелҳои шаъиро, ки аллакай фурӯхта шуда буданд, милитсия пайдо намуд. ҷиноятҳо характери қасдона дошта бо мақсади ба даст овардани даромади муфт содир шуданд. айни ҳол аз рӯи далелҳои ошкор гардида бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. нуқтаи охирини ҳаракатҳои ҷиноятии гумонбаршудаҳо паси панҷара аст. ба ҳамин монанд ҷавони 23 сола сокини ҷамоати деҳоти ҷавкандаки шаҳри Истаравшан дар ҳолати мастӣ 5 маркази савдою хизматрасониро дар хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Истаравшан ҳадафи дуздӣ қарор дод. баъди ба қайдгирии дуздиҳо боизи гарм ошкор ва нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан бо ба қайдгирии 6 ҳолати дуздӣ дар дӯкону марказҳои фароғатию хизматрасонӣ, ки ҳамагӣ дар як рӯз ва як вақту муҳлат содир шуда буданд, дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ тавонистанд бо изии гарм шахсияти содиркунандаи каҷрафторӣ шаҳрванд Бокалонов Аҳмадӣ Ҷалолиддинович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ҷавкандаки шаҳрро муайян ва ӯро ба ҳайси гумонбар боздошт намоянд. гумонбаршуда шомили
рӯзони 17 ба 18 январ дар ҳолати мастӣ ба сайру гашт баромада ҳангоми қарор доштан дар хиёбони Исмоили Сомонӣ шаҳри Истаравшан нуқтаи фурӯши нӯшокиҳои ташнашикани тобон, мағозаи масолеҳи сохтмонӣ, бозиҳои букмекерӣ, Формула 55, дукони гӯштфурӯшӣ, мағозаи фиттафурӯшӣ ва як манзили истиқоматиро ҳадафи дуздӣ қарор додааст, ки ҳама дар як самти ҳаракат ҷойгиранд. корношоям кардани қулфи дари даромад ё шикастани оина ҳаракатҳое мебошанд, ки гумонбаршуда бо Калонов бо мақсади тасарруфкорӣ ва ба даст овардани маблағи пулӣ содир намудааст. Агар баъзе аз ҷабдидаҳо танҳо аз ҳисоби вайрон ё шикаста шудани қулфи дари даромад зарар дида бошанд, баъзеи дигарро пул, маҳсулот ё ашёе тасарруф шудааст. гӯштҳои гов фақат гӯшти гӯшт. Чанд кило? Тақрибан 10 кило гӯшт. саҳар ки соат 8 саҳар буд, телефон шуд ки биёед дари телефонат кушодагӣ гуфта. саҳар хеса омадам 8 саат биёем дари ҳаққони кушодагӣ инҷо тупид ҳама ҷои кофтагӣ менҷа ин територи касама. омадам чақа мелчовка тангое ки доштем дар ҳамҷа гирифтагӣ со як дусе хел менахе флешкое ки ҳамҷа бед як 7-8 хофто тола дусеташ ҳамҷа истодасам. атичат караги ҳамин чизое. ба иттилои тафтишоти пешакӣ барои ҷабдидаҳо ҳарчанд зарари расида чандон ҷиддӣ набошад ҳам, аммо нороҳатӣ овардааст. онҳо аз ошкор шудани кирдори ба ҷомеа хафнок қаноатманданд. дар урфият беҳуда намегӯянд, ки тухмдӯст шутурдӯст мешавад, зеро беҷазо мондан дӯздро шердил ва барои амалҳои вазнинтар ҳидоят мекунад. ташкили фоҳишахона ё занҷалобӣ бо ҳамин ҷурм нисбати сокини шаҳри Хуҷанд парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. гумонбаршуда ҳуҷраеро дар маҳаллаи 19-уми маркази маъмурии вилоят ба иҷора гирифта, ба рӯбарӯ намудани афроди шаҳватпараст ва ё муваққатан ба иҷора додани манзили зист ба онҳо хизматрасонии пулакӣ анҷом медод. кирдори бадахлоқона ба мисли ҷалби духтарон ба танфурӯшӣ ва фароҳамсозии шароит барои иҷрои амалҳои шаҳвонӣ зани 59-сола сокини шаҳри Хуҷандро дар содир намудани ҷиноятӣ дар моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда ҷавобгар намуд. дар меҳвари чунин хизматрасонӣ даромади пулӣ гардиш мехӯрад. кормандони шӯъбачаи мубориза бар зидди ҷиноятҳои ахлоқӣ шӯъбаи Кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ муайян намуданд, ки гумонбаршуда дар маҳаллаи 19-уми шаҳри Хуҷанд ҳуҷраеро ба иҷора гирифта бо шишгоҳи фоҳишагӣ ташкил намудааст. чунончи санаи 7 январ бар ивази 500 сомонӣ маблағи пулӣ утоқи аз ин ҳуҷраро дар ихтиёри ҷуфти шаҳватпараст марди 41-сола истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва ҷавонзани 25-сола сокини шаҳри Конибодом гузоштааст. дар утоқи дигари ҳамин манзили истиқоматӣ бо пардохти 400 сомонӣ марди 28-сола истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷаббор Расулов ва зани 33-сола сокини шаҳри Хуҷанд шароити хилватро соҳиб шуданд. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем, ки амалишавии ҳаракатҳои бадахлоқона ба мисли муносибатҳои маҳрамонаи тасодуфӣ ва дигар кирдорҳои ба чунин зуҳурот алоқаманд ба бемориҳои сирояткунанда ба мисли вируси норасоии масъулияти одам оварда мерасонад.